салом алейкум ба ҳама подписчико, мардами ғариб ва мухлисои худам айни ҳол моро тамошо мекунанд. рости дар ютуб дуромадам, дар комментария бисёри мардум нависанд ки бети ҷо намерам қисми диш кай меброя. Барам қа видео обращение кардам ки бугум рости суруда нав айни ҳол запис кардем, бояд клипиш съёмка кунем, клипиш кунем, баъдан пешниҳод мекунем шумода. рости кӯшиш кардастем ки хай тезтарак бубурорем шаб, ман як қадам бети ҷо намерам қисми дира. ҳама кӯшишҳои мо баҳри шумо мухлисои азиз, мардуми ғариб. дасти чӯ зардоб дорум, дидаи бехоб дорум, дар бадар азоб дорум, дар ғарибӣ синаи пурдар дорум, як манзили сар дорум, дар баданум дар дорум, дар ғарибӣ очаҷон ёд кардам хонаву ҳавливу дара, очаҷон ёд кардам ма кӯдакои кӯчара, очаҷон ёд кардам хонаву ҳавливу дара, очаҷон ёд кардам ма кӯдакои кӯчара, очаҷон бас дигар ин ғарибӣ ба дарди худ намеёбем табибе, очаҷон бас дигар ин ғарибӣ